аксарият дар бораи обу ҳаво гап мезананд, муҳимияти онро, яъне муҳимияти донистани вазъи ҳаворо барои тартиб додани нақшаи кории рӯз мегӯянд, бозгӯӣ мекунанд. Аммо камтар мегӯянд, ки метавонад тағйирёбии вазъи ҳаво ба саломатии одамон таъсир расонад ва ин таъсиррасонӣ метавонад ҳам мусбат бошад, ҳам манфӣ. Як маълумоти мухтасар вобаста ба он ки тағйирёбии ҳаво ба саломатии одамон чӣ гуна таъсир мерасонад, мо шуморо ба идомаи барномаи Субҳи Тоҷикистон мепайвандад. вазъи ҳаво ба саломатии одамон якзайл таъсир намерасонад. Одамон аз рӯи табиат ва гурӯҳи мизоҷашон аз дигаргуншавии вазъи ҳаво мутаассир мешаванд. Агар барои як нафар ҳавои барфӣ писанд набошад, як нафари дигар бисёр меписандад, ки болои барфҳо по гузорад ва аз шикастану шарақ-шарақ садо баровардани кристаллҳои хурди барфӣ лаззат барад. Ин ҳолат бошад ба саломатии як гурӯҳ беморон зарар мерасонад, махсусан барои нафароне ки бемориҳои сармозадагӣ доранд. Дар ҳавои хунук гашту гузор кардани онҳо тавсия дода намешавад. Як шахси дигар дӯст медорад, ки зери нурҳои офтоб хурсандӣ кунад. Нафари дигар бо чатр зери борон сеёҳат карданро меписандад. Дӯст доштани фаслҳои сол низ аз таъсирпазирии табиати одамон вобастагӣ дорад. Ҳамин тавр табиат бо дигаргуншавии худ ба одамон таъсири гуногун мерасонад. Баъзан одамоне ҳастанд, ки дар ҳавои абрнок фишорашон баланд мешавад. Ҳамчунин одамоне, ки ба бемориҳои санги гурда ва умуман бемориҳои ба гурда вобаста буда гирифторанд, дар чунин ҳаво дилтангу нотоб мешаванд ва ҳолати саломатиашон бад мегардад. пастшавии ҳарорат ҳатман ба пастшавии фишори атмосфера сабаб мегардад. Дар чунин сурат муҳофизати бадани одам маҳдуд мегардад, муқовимати он ба ҳар гуна таъсир, аз ҷумла сирояти вирусӣ коҳиш меёбад. дар ин ҳолат чун қоида баъзе бемориҳои музмин шиддат мегиранд, на танҳо бемориҳои дил, балки бемориҳои эндокринӣ, асаб ва меъда низ. чунин ҳолати таъсирпазирии одамонро аз тағйирёбии ҳаво ба инобат гирифта, табибон интихоби тарзи ҳаёти солимро ба одамон тавсия медиҳанд. дар ин маврид беҳтарин омил ба варзиш машғул шудан ва ғизои солим хӯрдан ба ҳисоб меравад. равоншиносон бошанд таъкид мекунанд, ки одамон бояд рӯҳияи худро ба раванди дигаргуншавии ҳаво мутобиқ намоянд. ҳамчунин дар сурати зарурат пайдо шудан аз муоинаи тиббӣ гузаштанро низ муҳим мешуморанд. баъзе одамон аз борон гирифтан хурсанд мешаванд, баъзе дигар баръакс. ҳатто барои як қисми одамон дар ҳавои ғуборолуд саҳархезӣ низ мушкил меафтад. ҳавои софу беғубор бошад, ба ҳама писанд аст. барои ҳамин вақте ки одамон ба ҳамдигар таманнои нек карданӣ мешаванд, мегӯянд солимии комил ва осмони софу беғуборро бароятон орзу дорем.